падар, ёди ту ҳар сония маро такон медиҳад. бароят дар намозҳоям дуо мекунам, ки гурат рӯшан шаваду равонат шод бошад. оҳ падар, ҷонам падар, ҳеҷ ин дили сӯхтаам оромиш намеёбад. пазмониам рӯз ба рӯз бештару бештар мешавад. оҳ падар, шогирдонат аз гӯшаву канори дунё занг зада туро ҳамчун устоди беҳтарини худ ёдоварӣ менамоянд. падарҷонам, дили гирёни ман ҳаргиз ором намешавад. бо ту будан ғанимат будааст барои мо. мисраҳои шоир ҷамшеди маҳкампурро зери лаб ба забон оварда мегӯям, ки дидорҳо дар қиёмат монд падар. эй падарҷон, бар мазорат дида гирён омадам, бо ду чашми ашкрез монанди борон омадам. бо дили пурдарди худ нолам барои қабри ту, бо ҳазорон нолаву фарёд афғон омадам. то ки арвоҳи ту шод бошад алло эй қиблагоҳ, бо дуову фотиҳа оёти қуръон омадам. реза реза гашт қалбам аз ғами дидори ту, шӯр дар дил ҳамчу дарёи зарафшон омадам. рӯи ту дигар намебинам ба рӯи ҳавли ман, гарчи ман аз мулки ғайр бар тоҷикистон омадам. равони ҳамаи падаргумкардаҳо шод бод, манзили охираташон обод бошад. падарҷон, дилу ҷонам, равонат шод бод.